салом тамошобинони арҷманд, сархати хабарҳост аз радиои Озодӣ. имрӯз 3 июни соли 2022 аст. Ман Хиромон Бақозода дар чанд дақиқаи баъдӣ дар бораи баҳои департаменти давлатӣ ба вазъи озодиҳои динӣ дар Тоҷикистон, ба тасвиби Думаи давлатӣ ирсол шудани созишномаи пардохти нафақа ба шаҳрвандони Тоҷикистону Русия, бонги изтироб аз нобудшавии паланги кӯҳӣ дар кӯҳҳои Тоҷикистон ва дигар мавзӯъҳо суҳбат мекунем. гузориши департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба озодиҳои динии байналмилалӣ дар соли 2021 Тоҷикистонро дар гурӯҳи кишварҳои мавриди нигаронии хос нигоҳ доштааст, ки аз соли 2016 ба ин су идома дорад. гузориш мегӯяд, дар Тоҷикистон ҳамоно нақзи ҷиддии озодиҳои динӣ мушоҳида мешавад. Афшин Муқим, сухангӯи Кумитаи дини кишвар, дар вокуниш ба ин гузориш рӯзи 3 июн ба радиои Озодӣ гуфт, гузориши навбатии департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба озодиҳои динӣ, чун гузоришҳои қаблӣ вазъи воқеии озодиҳои динӣ дар Тоҷикистонро баён намекунад. гузориши департаменти давлатӣ бо такя ба изҳороти мақомоти тоҷик ва ҳам матбуоти маҳаллӣ мегӯяд, соли 2021 дар ин кишвар 339 нафар бо иттиҳоми узвият ё пуштибонӣ аз созмонҳои мамнӯи ифротӣ боздошт шуданд. гузориш аз қазияҳои журналист Далер Шарифов, собиқ раҳбари салафиҳои Тоҷикистон Сироҷиддин Абдураҳмонов, мурофиаи 119 гумонбар дар узвияти Ихвонул-Муслимин ва дигарҳо ёдовар шудааст. гузориш бо такя ба як изҳороти моҳи феврали соли 2021 дар саҳифаи фейсбукии ҳукумати вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон гуфтааст, дар мактабҳои ин минтақа муваққатан дарси этика ва маориф барои кӯдакони мусалмони исмоилӣ қатъ карда мешавад. Президенти Украина Владимир Зеленский мегӯяд, шаби 2 июн дар бархурдҳо бо нерӯҳои Русия дар шаҳри Северодонецк артиши Украина ба пешрафте даст ёфт. ӯ афзуд, вазъият дар минтақаи Донбасс ҳамоно ҷиддӣ боқӣ монда, дигаргунии бузурге ба вуқӯъ напайвастааст. нерӯҳои украинӣ дар манотиқи шарқии ин кишвар ба нерӯҳои таҷовузгари Русия муқовимат намуда, мунтазири мушакҳои пешрафта ва пойгоҳҳои муҳофизати зидди ҳавоӣ мебошанд, ки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба ин кишвар ваъда додааст. сафири Иёлоти Муттаҳида дар Украина иброз дошт, ки Амрико талош дорад ҳарчи зудтар аслиҳаро ба Украина интиқол диҳад, вале ин раванд эҳтимол чанд ҳафтаро дар бар гирад. дар Панҷакент як узви ҳукумат бо гумони қаллобӣ боздошт шудааст, ки ба бовари тафтишот барои гӯё аз хидмати артиш озод кардани нафаре даст ба сохтакории ҳуҷҷатҳо задааст. ин ҳамакнун собиқ масъули умури ҷавонони ҳукумати Панҷакент дар бозпурсиҳои аввалия иттиҳомотро бепояву асос номидааст. муфассалтар дар бораи ин хабар 3 соат баъд дар барномаи Ахбори Озодӣ тамошо кунед. дар доираи сафари расмии президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Тошкент дирӯз бо мақомоти Ӯзбекистон чанд санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид. масалан, қарор аст байни Душанбеву Тошкент ва дигар шаҳрҳои ду кишвар роҳи оан фаъол ва истеҳсоли муштараки шоҳиву атлас ба роҳ монда шавад. Эмомалӣ Раҳмон дар нишасти матбуотӣ бо президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев таъкид кардааст, ки соли 2021 гардиши мол миёни ду кишвар аз $600 миллион гузашта, кишварҳо ба ҳадафи то $1 миллиард расонидани доду гирифтҳои солона наздик мешаванд. равобити Тоҷикистону Ӯзбекистон баъди даргузашти президенти пешин Ислом Каримов дар чанд соли охир якбора тағйир ёфт ва ҳузури молу маҳсулоти истеҳсоли Ӯзбекистон дар бозорҳои Тоҷикистон ҳам зиёд шуд. вале ҳамоно мушкилоти мисли баланд будани андозу пардохтҳои гумрукӣ ва сифати кори соҳибкорон дар Тоҷикистон аз масоили мавриди интиқод боқӣ мемонад. ҳукумати Русия дирӯз созишнома дар бораи пардохти нафақа ба шаҳрвандони Тоҷикистону Русияро ба баррасии аъзои Думаи давлатӣ ирсол кард. ин созишнома сентябри соли 2021 имзо шуда, ҳадафаш тақсими одилонаи масъулияти ҳукуматҳои ду кишвар дар пардохти нафақаи кор ба шаҳрвандон аст. гап дар бораи шаҳрвандоне меравад, ки ба қаламрави Русия ё Тоҷикистон барои кор мераванд. ба қавли коршиносон, ин созишнома пеш аз ҳама барои Тоҷикистон зарур аст, чун ҳар сол беш аз 1 миллион шаҳрванди ин кишвар бо ҳадафи кор ба Русия мераванд, вале садҳо ҳазори онҳо боз ҳам дар ҳолати ғайриқонунӣ кор мекунанд ва ё талаботи пардохти андози иҷтимоиву нафақаро иҷро намекунанд. мақомоти Тоҷикистону Русия гуфтанд, ки ба нафақа
он гурӯҳи шаҳрвандоне умед баста метавонанд, ки кори расмӣ мекунанду андозаи иҷтимоиро ба давлати кишвари мавриди кор пардохт мекунанд. дар остонаи рӯзи муҳити зист, ки 5 июн таҷлил мешавад, 50 донишманди улуми зоология ба ҳимоят аз паланг ё бабри кӯҳӣ даъват карданд. дар номаи кушоде, ки зери он донишмандон аз кишварҳои мухталиф аз ҷумла зоологи маъруф Ҷейн Гудол имзо кардаанд, аз хатари нопадидшавии паланги кӯҳӣ ё ба истилоҳ леопарди форсӣ изҳори нигаронӣ шудааст. дар номаи донишмандон гуфта мешавад, ки хонаи ин гурбаи ваҳшии холдор асосан дар 11 кишвари Қавқозу Осиёи Марказиву Ховари Миёна аз ҷумла замони коҳистонҳои Тоҷикистону Узбекистон ҳам буд, вале дар ин қаламрав тадриҷан аз байн рафта ҳоло бо хатари нобудшавӣ рӯбарӯ мешавад. дар як ҷашнвораи филми Авроосиё, ки дар Лондон натиҷагирӣ шуд, филми сохтаи коргардони тоҷик Бачаи обӣ ҷоизаи интихоби тамошобинро сазовор шуд. филми сохтаи Файзуллоҳи Файз соли 2020 тавлид шуда дар бораи фалокати эҳтимолии башарӣ баҳс мекунад. ин филм дар соҳилҳои Қайроқум дар шимоли Тоҷикистон бардошта шудааст. ҷашнвораи филми Авроосиё бори 4 баргузор мешавад ва ҳадафи он муаррифиву пешбурди синамои кишварҳои минтақа ба забони англисӣ дар ғарбу Аврупо мебошад. ҷашнвораи филми Авроосиё поёни моҳи май натиҷагирӣ шуд. ва ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба қурби пул, ки барои 3 июн аз ҷониби Бонки Миллӣ муқаррар шудааст. 1000 рубли русӣ имрӯз мисли дирӯза 175 сомонӣ, 1 доллари амрикоӣ 11 сомонию 40 дирам аст ва 1 евро каме арзонтар шуда 12 сомонию 19 дирам муқаррар шудааст. сархати хабарҳо дар ин ҷо ба поён мерасад. 3 соат баъд ҳамкорони мо дар Радиои Озодӣ шуморо ба дидани барномаи Ахбори Озодӣ даъват мекунанд.